ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали ютуби Хонатеҷе, мардами ютуб, мардами сарбаланди Тоҷикистон, ҳама кас асозен. Ирӯз 14 январи соли 2024 Хонатеҷе баҳри шумо навор кард, навори еврозаборҳо. Анаи беҳтарин навора дӯстон, медонен. Анаи навора метонен падилица кунен касоне ки мақсад ҳамаи одам дар кураи ами забор. Еврозаборҳои фурӯшӣ дар 4 точка ҳастаи мақсад навора то охир тамошо мекунем, наворда лайк мезанем, дар канал подписатсия мекунем. Одамое ки мақсад хонаҳошона мақсад хоҳиши заборгирӣ доранд, еврозабор, ина када занг мезанем. Ман навора сар мекунам, то охир тамошо кунен, лайк ва подписатсия канал фуромӯш накунед бачаҳо азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кору фаъолият мекунанд. Мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восеф, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Туркистон бурда мерасонанд. Аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. Мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. Марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. Хоб дӯстони азиз, еврозаборҳо бо тамоми санъатшон 120 намуди еврозаборҳо адресошон дар шаҳри Бухтарам доранд, дар ноҳияи Вахшам доранд, дар Гулистонам доранд, дар Ҷиликулам доранд. Мақсад метавонанд падзаказ бо тайёр карда ба тамоми шаҳру ноҳияҳо мақсад доставка кунанд. Ин навор беҳтарин наворай, фақат падилица ка мешавад навора. Тамом падилица кунен, беҳтарин кор. Хоб дута WhatsApp шона мондагем. Ҳарди WhatsApp шонам кор мекуна. Аз номи канали ютуби Хонатеҷе занг мезанен, боз шумода скидка мекунанд. Либои маркаша пад заказ тайёр карда роҳитон мекуна. Адресро гӯшиден. Еврозаборҳо мега ки ду ба дуҳан, стандартнян. Хоб дар ҷош ами ҷош мақсад ами территория худаш 350 сум. Агар бурда часпонанд 450 сум мешавад. 10 ё 15 километр мақсад дуртар бошен, агар ами 10 ё 15 километр разница доставкашон ройгонай. Баланди ҳами чӣ меган еврозаборҳо дӯстон ду ба дуан. 4 плитка меган, як поя, хулас як комплектан, боз пастарошам мақсад ҳастай. Ноҳияи Вахш скидка карда мешавад касоне ки аз номи канали мо гап занен. Хоб аида пастараш 1,5 метра ҳам ҳастай. Ду баданево 1,5 метраш 280 сум, боз 2,5 метраш 550 сумай. хутон мақсад бинен маъқултон шава, агар акада занг бизанен. Либои намуди ҳамин заборҳоро ма дар ҳамин видео мондагим, ҳамаша пашти 10 минутай. То охир тамошо кунен, беҳтарин заборҳо бо нархҳои дастрас фурӯхта мешавад. Хоб 2,5 ба 2,5-аш 550 сум. хоб 450 сум ҳастай, 280 сум ҳастай. Адресашон дар тамоми ТЖК мақсад чӣ мекунанд? Заказ мекунен, пад заказ тайёртон мекунад, баъд доставка мекунанд. ҷоҳои дур бошен, агар боз маслиҳат карда доставкатон мекунанд. Сифатҳои дараҷаи оли қатъияй, боз краска лозим боша, краска ҳам кам метан. Либои маркаи краскагара аппаратҳо айхудшонай қоидавӣ карда метан. Либои ҷо ҳам мебаранд. 4 точка ҳозираша доранд, дар 4 точка тайёр мекунанд. 120 намуди еврозаборҳо Вахш, Гулистон, Ҷиликулу, шаҳри Бухтарда тайёр мекунанд. дӯстон худотон занг занен. хоб касоне ки заказ мекунад дӯстони азиз, ҳамо падзаказ дар 10 рӯз тайёр карда оварда мерасонатон. Либои маркаша заказ кунен аз номи канали мо через скидка иншоалло кортона буд мекуна акамон. хоб тамоми намуди санъат қати када метия. Либои маркаша доранд. хулас далши навора хутон тамошо куненда ҳамин рақамҳои 557 519 595 WhatsApp ёки 938 141 303 WhatsApp дора занг бизанен. дӯсту бародаротон мисол ягон хеши таборотон
забор кардани боша, агар ина акада муроҷа кунанд. Фақат аз номи канали мо гап занед, иншоалло бо шумода скидка ҳам када мешавад. Канали ютуби Сауду ТВ ва канали ютуби Хона ТЖ. Марама занг зада кортона букунем бача азиз. Фақат наворда лайк бизанен, дар канал подписатсия кунен, чизе ки дорен рӯӣ кунен, ё ки рафта худ мо навор мекунем, хона дорен, замин дорен, квартира дорен, ё ки ҳам хеле мақсад кору-бори дига ҳам дошта бошен, агар мо ютуб канали Сауду ТВ ва ютуб канали Хона ТЖ дар хизмати шумо дӯстон. Далши худтон тамошо кунен. Аз якчанд намуди заборҳо боз мебинен чӣ хел маркаҳо доранд, кадом намудош ҳастай, ҳамаша мондагием тамошо кунен. беҳтарин тамошои бо фароғат барои шумо дӯстон азиз.